Салом, бинандагони арҷманд. Ин барномаи қиссаҳои мардуми кӯҳистон аст. Ин навбат мо дар деҳаи Девдор, ҷамоати деҳоти Шуробод, ноҳияи ба номи Шамсиддин Шоҳин ҳастем ва деҳаи Девдор ба номи ана ин дарахтон, ки номи ин дарахтон девдор мебошад, сахт алоқамандӣ дорад ва ин лаҳза мо аз сокинони ин деҳа пурсон мешавем. Як маротибаи дигар салом алайкум. Акай Давлат, дар бораи деҳаи Девдор, номи Девдор қисса мекунанд, ки гӯё номи Девдор аз ҳамин дарахтон гирифта шудааст. Бале, дар ҳақиқат. Тарафи ман нигоҳ. Номи қадимаи деҳа Девдор аст ва бешак ба ҳамин дарахтое, ки дар мо ҳоло дар дидем, ба ҳамиҳо тааллуқ дорад. Ин дарахт девдор ном дорад. Аммо гумон кардам, ки мумкин инҷа дев дошта бошад. Ин дев нест, инҷа дев набуд. Ин ҳамин деҳа номи ҳамин девдор ба ҳамин машҳур аст аз қадим, хеле деҳаи қадима аст. Шумо ёд доред? Таърих қадима дорад. Ҳамин дарахто? Бале, таърихи қадима дорад. Ман хушолам маълум ҳастам, ки хеле дарахтони қадима ҳастанд. Ин чӣ хосият дорад? Ҳамин дарахт чӣ хосият дорад? Девдор, дарахти девдор, ин дар ягон минтақаи дига ҳаст? Ман намедонам, дар кадом минтақа, дар Ховалинг мегӯянд. Дар девдори Ховалинг мумкин. Хеле ҳаст, ман намедонам. Ҳамин хел дарахт. Аз номи дарахт аст ё ки аз номи дигар ягон сарчашмаи дигар дорад, намедонам. Ягон хосият дорад ҳамин ранги сафед дорад? Акнун ҳамин дарахтҳо чӣ хеле ки дар ҳамин ҷа буданд, инҷа якта мазори бузургвор аст, як шахсияти хеле маъруфи бузургвор аст, дар инҷа хобидааст ва ба ҳамин ният мардуми деҳа ин деҳҳоро, ҳамин дарахтҳоро муқаддас донистанд. Атрофи деҳа дарахтон маҳкам карда шудагиянд ва ба ҳамин ният дар ҳамин ҷа як масҷиди деҳара сохтанд. Амакҷон, шумо ана дар бораи ҳамун бузургвор гап занед. Ягон қисса медонед дар бораи ҳамин бузургворе, ки ҳамин ҷо хоб аст? Бузургворе, ки дар ин аст, калонтаро аз калонро шунавидем мо. Одамоне, ки омаданд, қишлоқро обод карданд, ҳама мегуфтанд, ки мо намедонем, ин одам кист ва аз куҷост. Номаш киай? Ин ном надорад, ба ҷуз ҳамун одам инҷа будагӣ. Инҷа киай? Ина шайх Эшмони Фазли Аҳмад мегӯянд. Бо ҳамроҳи мардуми ҳамин қишлоқ пешрафт. Чӣ қисса мекунанд? Маъруф ба номи Эшони Нақш. Эшони чӣ? Эшони Фазли Аҳмад. Фазли Аҳмад. Чӣ қисса мекунанд дар бораи бузургии ҳамо эшон? Бузургӣ дар ҳамин исбот мешавад, ки одам вақте ки меояд, касали вабо меояд дар қишлоқҳо. Дар Девдор. Дар Девдор меояд, баъд мардум дар тарсу ҳарос мезанад ва пешгӯӣ мекунад, ки ҳеҷ гап нест, натарсед, ҳеҷ гап намешавад, ва ба мардум як гов аз худаш мекушаду тақсим мекунад, тақсим мекунад. Садақа мекунад. Садақа мекунад ва мардумро хона ба хона тақсим мекунад. Ва дар ин баъд аз садақа мекунад, касали вабо меояд ва рафта дар қишлоқи ҳамсоя, қишлоқи Тӯланӣ, як кампирро ҷаноза мекунаду омада бегоҳӣ дар ҳамин худаш касал мешаду бемор мешавад. Бемор мешаду, мемурад ва пеш аз он мегӯяд, ки ҳеҷ кас натарсад, ки ғайр аз ман дар ҳамин қишлоқ касе дигар вафот мекунад. Яъне пеши роҳи ваборо гирифт эшон. Ин як ривоят, як қисса. Як ҷиҳати номи Девдор дигараш ҳамин, ки дар ҳамин деҳа нафароне зиндагӣ мекарданд, ки аз ин ҷуссаи, яъне бузург доштанд, ана мисли бобои Азизмад. Бобои Азизмад, шумо чанд сола шиден? Ҳозир чанд солаин? 77. 77 сола, 3 сол кам, 80. Ҳамин асос дорад, ки дар Девдор ҳамин хел одамое, ки ҷуссаҳои бала қати паҳлавон буданд, зиндагӣ. Ин сабабш дар чӣ буданд? Вой, Абдуҷаббор паҳлавон буд. Абдулазиз гадомад гадоӣ. Мирзои Дев чӣ? Инҷа Камол, бобои Мирзохон. Инҷа сабабш паҳлавоно ҳастанд, човандозо, паҳлавоно. Бобои Насим. Ин сабабш чия, ки хеле бузбаланд мардум? Боду ҳавошай. Насим чонусайда. Насим. Ҳара макима. Ама бузбала коси дораш буд, асанда хамад бисёр мурда. Ин сабабаш боду ҳавои хуб, ба фикр. Боду ҳавои хуб, бале, бале. Баъд ҳамун баъд ҳамун бар як стол истоду. Унам дам тайба. Негум дав табр. Девдор имрӯз ин манзараи деҳа аз баландӣ аст. Моҳи ноябри тирамо баъди боридани барфи аввал дар ин фасли сол ана ҳамин гуна манзара дорад ин деҳаи кӯҳистон. Ба он нигоҳ накарда ки замин лой ва аз барф лағжонак аст, мо сайри ин манзараҳои зебо кардем. Дар Девдор ин барфи аввал аст. Ба гуфти мардуми маҳаллӣ, имсол назар ба соли гузашта инҷа барф дертар боридааст. Ҳавои нағз, лекин камтар шамол аст инҷо. Дар ин деҳа дар 120 хоҷагӣ 1200 нафар одамон умр ба сар мебаранд. Деҳа ҳамвор нест, заминаш пасту баланд аст. Табиат онро ба ду қисм ҷудо кардааст. Ҳоло мо дар маркази деҳа қарор дорем. Ана ин дара, дарае ки шумо мебинед, деҳаи Девдорро ба ду қисмат ҷудо мекунад. Акай Давлат, камтаристар биен. Деҳаро ба ду қисм ҳамин дара ҷудо мекунад. Ман ҳамин дарае ки ҳозир мо дар наздиш истодагием, ҳамин дара, ҳамин деҳаро ба ду қисмат аз худ ман ҳамун боғҳо сар карда, ҳамин деҳа то ахириш, то ҳамон ахира ба ду қисмати баробар тақсим мекунад. Ин қисмата чӣ мегӯянд? Қисмата мегӯянд гузари мактаб, қисмата мегӯянд гузари мазор. Оли мо баъд рафта гузари мазорро баъд мебинем. Кадом қисматаш пештар ободшидагиай? Қадимиш? Қисмати аз қадимиш як қисми мана бигем ки хоҷагиҳо дар ин тараф буданд, як қисмиш дар ин тараф. Аз қадим ҳамин хел будааст, аз қадим будааст. Ва қисмати кӯнагии деҳа аз ӯ тарафи поёни дар поёни деҳа қарор дорад. Ура баъд дар агар имконият шавад, баъд сурат шавад мегирем. Ман ҳамин ҳозир қариб ки баробар ай ҳар ду қисматҳои. Бале, мо давом метиҳем, албатта. Мо ба саргаҳи деҳа мерем. Дар деҳа кумитаи маҳалла мақомоти худфаъолияти ҷамъиятӣ фаъол аст. Ташаббуси кумита бо сохтани кӯпрукҳо ҳар ду қисмати деҳаро ба ҳам пайваст карданд. Ин гузаргоҳ роҳи умеди ҳар дуи маҳалла аст ва ҳар дуи маҳалларо ба ҳам пайваст мекунад. Ва бояд қайд кард ки сохтмони ҳамин гузаргоҳ бо иқдоми кумитаи маҳалла мақомоти худфаъолияти ҷамъиятӣ шурӯъ гардидааст ва сохта шудааст. Акнун оиди таҳсили кӯдакон. Аввалин мактаб дар ноҳияи ба номи Шамсиддин Шоҳин дар Девдор сохта шудааст. Бинои он саҳифае аз таърихи соҳаи маорифи ин ноҳия то имрӯз боқӣ мондааст. Ин бинои таълимӣ яке аз саҳифаҳои таърихи соҳаи маорифи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин аз дар деҳаи Девдор мебошад. Бино соли 1936 сохта шудааст ки он вақт аз ҳамаи деҳаҳои ноҳияи Шӯрообод дар ҳамин ҷо омада таҳсил мекарданд. Ва ин лаҳза ҳамсӯҳбати ман яке аз устодони ҳамин муассиса аст. Бинои таълимии пештар сохтагӣ соли 1937 ҳозир ҳамчун саҳифаи таърих нигоҳ дошта шудааст. Ва ин лаҳза бинои хонандагон дар бинои нави таълимӣ таҳсил мекунанд. Саҳифае ки ҳамун таърих гуфтем, ин соли 37 сохта шудагиаст. Бале, ин муассиса муассисаи хеле қадим аст, бигем аз давраи мана худи аввалин, яке аз муассисаҳои аввалин давраи шӯравӣ ба ҳисоб меравад. Дар ҳамин деҳаи Девдор, умуман дар ноҳияи Шӯрообод. Бале, ин гуна бино дар ноҳияи Шӯрообод як дар ҳамин деҳаи Девдор, яке дар деҳаи Даштиҷум сохта шудагиаст. Ва ин бино то соли 1900 то соли 2012 хизмат кардагиаст. То соли 2012 ҳамчун муассисаи таълимӣ дар инҷа кор фаъолият. Соли 2012 бинои нав сохта шуд. Соли 2012 ба сабаби ки муассиса дар ҳолати садамавӣ қарор дорад, ба ҳамин ният дар деҳа як бинои нав бо ташаббуси чанд нафар хонанда инҷа таҳсил мекунад ҳозир? Дар муассисаи нав айни ҳол муассиса барои 240 нафар дар як баст пешбинӣ шудааст ва айни ҳол 177 нафар хонанда дорад. Устод, ҳамин муассисае ки ҳамин бинои таълимӣ дар хондагӣ пештар ҳамун шахсиятҳоро бигем ки ҳамин бино дар хондагӣ имрӯз соҳиби вазифа ҳастанд, соҳиби мансаб ҳастанд, обрӯ доранд. Мана чӣ хеле ки ҳозир шумо муаррифӣ кардед, ин дар ин муассиса аз тамоми гирду атрофи ноҳияи Шӯробод, ҳамон вақта деҳаҳои Сафедобу, мана бигем Себдараву, Шӯрободу, мана бигем ки ҳатто аз худи Доғистон ва ин тараф аз Тарафи худи мана бигем ки деҳаҳои Тӯданӣ, Урсихо, мана бигем ки дар инҷа омада таҳсил мекарданд. Инҷа хобгоҳ доштанд, бале, хобгоҳ доштанд, ҳамаи шароитҳо барои онҳо муҳайё карданд, то ки онҳо маълумоти аки шахсиятҳое ки ҳамун мактаб, шахсиятҳои маъруф инҷа беҳад бисёр аст, беҳад бисёр аст, ки онҳо имрӯз мана бигем ки дар ҳатто дар таърихи мана бигем ки номбардорони ҷумҳурӣ ҳастанд. Баъди мактаб диққати шуморо ба шуғли сокинони ин деҳа ҷалб менамоем. Шуғли асосии мардуми умуман сокинони деҳаи Девдор асосан боғкорӣ аст. Мана чӣ хел ки шумо атроф нигоҳ кунед, ҳама боғ аст. Инҷа себу нокҳои хубонӣ мерӯяд. Фоида даромади боғро дида мардум ба боғҳои интенсивӣ шурӯъ карданд. Ана мисли ана ин боғ. Дар деҳаи Девдор ин ҳавлии муаллими Раҷаб аст. Дар боғи саҳни ҳавлии муаллим дарахтони себу нок парвариш меёбанд. Мо ин лаҳза меҳмони яке аз сокинони деҳаи Девдор ҳастем. Ин боғи назди ҳавлигӣ аст. Аллакай моҳи ноябр инҷо маҳсулотҳо ҷамъ оварда шуданд. Ана ин маҳсулотҳое ки инҷа мебинед, дар ин линчаҳо, ино маҳсулотҳои таъмона, яъне пасмондаи боғ аст. Маҳсулотҳои асосӣ ки барои фурӯш нигаронда шудааст, ана дар ин ҷо нигоҳ дошта мешаванд. Инҷа линчаҳои пур аз себ ҳастанд. Инҷо маҳсулотҳои асосӣ ки аз дарахт чида шудаанд, себи хубонӣ шурӯъ буд. Гап занед акай Давлат, боригарии деҳаи Девдор шурӯъ буд себ. Чӣ қадр ки шумо гуфтед, боригарии асосии мардуми деҳа ин боғу себ аст. Маҳсулотҳо ҷамъоварӣ шуда тавассути линчаҳо ба хона оварда шуда захира карда мешаванд ва аз хона ба бозор ирсол карда мешаванд ва даромади асосии мардумам себ аст. Ҳамин себи шӯробо чӣ қадар нигоҳ дошта мешавад? Чӣ қадар? Себ агар ба ҳамаи ҳамун чиёш агар нигоҳ бутонем, агар то моҳи март апрела метавонад. Ҳатто моҳи июнда ман себ хӯрдагӣ. Себи мана Сибиренка. Дар Девдор шуғли мардум бошад фасли сармо бозиҳои миллӣ, аспсаворӣ ва човандозӣ мебошад. Табиати зебо, ҳавои тоза, оби ширин имкон додааст, ки инҷо аспҳои зотӣ парвариш меёбанд. Ана ин бародарон човандозои пеши пеши деҳаи Девдор ҳастанд. Ака, номи шумо чи ай? Номи ман Диловар. Диловар човандоз. Диловар човандоз. Чанд сола човандозӣ мекунӣ? 8 сол шудааст човандозӣ дорам. Дар кадом маъракаҳои бузкашӣ иштирок кардагӣ? То Данғара иштирок кардем. Солими пеши пеши бридагӣ аст? Баромад кардӣ 10,000 15,000 сомонӣ. Сомонӣ. Асп чанд сола? Асп 7 сола. 7 сола. Умуман Девдорда бисёра човандозо. Бениҳоят. Саломат бошед. Саломат. Оле куҷо раке нака? Ози аспора хинак додам дар кор, як фир мегардонам. Беҳтарин. Барори кор муваффақият. Саломат бошед. Ин пойгаи аспо бо хоҳиши мо аз ҷониби саворон пазируфта шуд. Бинандагони арҷманд, ин буд барномаи навбатии қиссаҳои мардуми кӯҳистон аз деҳаи Девдор. То барномаи оянда дар ягон деҳаи дигар. Ҷавар. Баромад кардӣ 10,000 сомонӣ.